ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Auto TV. Бо якчанд намуди хонаҳои арзон дар хизмати шумо ҳастем. имрӯза видеонаву мо фақат хонаҳои қабул кардем, квартираҳо қабул кардем ки бениҳоят арзон баҳри шумо. агар дар шумо заминҳо боша, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо боша, агар метавонед имо WhatsApp сураташро бо ҳамроҳи маълумотҳош рӯзи шумо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯза навор дорем, аз шаҳри Душанбе хонаҳо дорем, квартира фурӯши аз шаҳри Душанбе дорем. хулас ки бениҳоят хонаҳои арзон аз ҳар як нуқтаҳои Тоҷикистон баҳри шумо. навора то охир тамошо кунед, лайк мондана фаромӯш накунед, дар канали мо подписатсия кунед ва навораҳои ҷолибаш даст кунед. бачаҳо дар комментария нависед аз куҷо то чанд сӯма хона дар кор, мо пешниҳоди шумо мекунем, эълонамо сар мекунем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. ина бародар, ини пишти хона и тараф и раҳи главной, раҳи калонош, ини дарвоза ини хонаро медуроем. мақсад ини корпуси деэтажаш, корпуси деэтажа, инҷа овдура, инҷа агарот, инҷа агароташ, хонаи калон медурем. ҳамин ростакиш ҳамом, и тарафаш хона, и тарафаш кухни. инҷа бояд дига хона, шкатур, монтаж ҳамаш кардагӣ тайёр. ина лесенса, айдурун, мебурои дуюм этаж, ноҷоя зали калон, шпаклёвка кардагӣ тайёр. инҷа як дига зали калони дига, боло дуюм этаж дета хона дорад. инҷа дета хона дорад, инҷа мефурӯем. ина ҳавли ина ҳамин хадаш. ина дар ин тараф бояд дига водопровод. ина агароташ, ина времянкое ки мақсад бози зиндагӣ карда мешавад. унҷа якта трезаш, уна дараш, ини ҳарди хонаҳо дурун ба дурун. инҷа кухни, инҷа ҳамом, инҷа ҳоҷатхона. инҷа ба хотири чӣ пур кардагӣ нестем. инҷа ҷои дегдон, хона ва ҳамхали чизо мешавад. ба ҳамон хотир ӯ тарафа пур кардагӣ нестем. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар кӯчаи Истиқлол 4, повороти Ленинград қарор дорад. нархи хона 500 000 бо муомила мекунем. лайкҳоро монда бошед, дем эълона сар мекунем. бачаки азиз, хонаи фурӯши дем мо дар шаҳри Душанбе, повороти фабрика Истиқлол меган, ҳамон тарафо 4 комната, 5 сотик замин масоҳат дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 880 да занг мезанед. аз номи канали мо Auto TV бо ягон сум арзонтон мекунам. ҳамин хонаи мебинед дар ҳолати хуб қарор дорад. акр ремонтоша дестен кадом ҳолат дай, ина детский хона, ина катча барои якум дуюм кӯдак, боло ва поён. дӯстон, ҳамин хонача ине ки барои кӯдакона. свет постоянӣ ҳастай, наздикишта мактаб, масҷид, аптека, беморхона ҳаст. 5 то хона фундамент ҳам бо ҳастай барои зиндагӣ кардан. бремянка мақсад ҳастай, 4 комната, 5 сотик замин масоҳат. хулас ки бо муомила дорад. касоне ки хайдор ҳастен, худотон бо занговат кардан маслиҳатка бигирен. акр нагуфтан ки ҳамин хона бо тамоми чизу чора боша ё ки бе тамоми чизу чора, иша худотон маслиҳат мекунен. хулас ки ҳамин хона маъқул боша, занг зада рақамҳои 880 мегирен.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз дӯстон 119 000 сомонӣ бо муомилаи хуб ҳам дорад. касоне ки мехарад аз номи канали мо авто тв занг занад, боз ба шумо арзон ҳам мекунанд. ду комната 2 сотих замин масоҳат дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ ҳадабои хулас шпаклёвка кардагӣ сафсафед. ҳай дидестен худатон дар кадом ҳолат хона қарор дорад. ду комната 2 сотих ҳавличаи фурӯшӣ 2 сотиха ду хона падабой иваз намешавад. видеош ҳастай дар ватсап рақамои 917 нависен ватсапда, яъне ки видеои хонара маълумоти пурраи ҳамин хонара шумода ирсол мекунам дӯстон. худотон боз занговат карда маслиҳат карда бигирен. ҳамин навора маъқул боша агар я лайки бепула бизанен, дар канали мо ҳозир подписатсия кунен, навораи ҷолиба диҷдатин фақат. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе шоҳмансури 2 дӯстон 450 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. 2 этажа. ҳай худотон дидестен дӯстон азиз. 5 комната 5 сотих замин масоҳат 2 этаж. ассалому алайкум дӯстони азиз. ду хонаи 6x4, ду хонаи 4x4, як хонаи 3x4, як душ, як ҳоҷатхона, алоҳхона болош бо як мансар тайёр 25 метр ба 6 метр. оби доимӣ, свет доимӣ дорад. хулас агароча дорад. ҳамин дидестен дарвоза загӣ гирди хона ҳам хел семиблоқати бардоштагӣ. ҳай савдо мешавад бо нархи 450 000 сум. боз муомила ҳам дорад дӯстон. касоне ки мехаранд марама занг зада маслиҳат кунен. дӯстон мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин. хоб анами тарафо 348 000 сомонӣ бо савдо ҳам мекунанша. ду комната 3 сотих замин масоҳат дар 10 микрорайон маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин рӯбарӯи Саддиқи 3. 2/5 сотих замин. ҳуҷҷатош ҳама 100% замин авф кардагӣ хона таъмир дорад. таъҷилан фурӯхта мешавад. дар духонага ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона. хулас ки ҳамин хел маълумот доданд дӯстон азиз. барои гирифтани маълумоти пурра рақамои 918 занг мезанен, маслиҳат мекунем, мегирен дӯстон. агар дар шумо замино хонаҳо боша, агар ҳамхелӣ рӯй кунед ёки видеош кунен, телефона барака гирифта 1-2 минут видео кунем, мо дорем ки мо рекламаи гарин нишон мекунем, фурӯшта мегузорем иншоалло. ана мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае дар ноҳияи Ёвон бо нархи 135 000 сомонӣ. мардони Ёвон ҳаминҷо бошен агар гӯшнем маълумотора. 3 комната 7 сотих замин масоҳат дорад. хона бо ҳешти лоии вардоштагӣ. хулас дидестен кадом ҳолат дар ин тарафи замини калон 7 сотих масоҳат дорад. хулас фурӯхта мешавад бо нархи 135. ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳасан Ҳусейнов, деҳаи Охучар. ана ҳамун тараф. хулас бачаҳо чихел дидестен гирди хона маҳкам дар рӯи экрани шумо. занговат карда худотон бо маслиҳат кунед, маъқул боша ҳамин рақамои 931 да ҳамин хонара занг зада бигирен дӯстони азиз. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе бо нархи 325 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. як комната квартира дар 4 этаж 30 метри квадратӣ. як комната квартира дӯстон. барои тамос гирифтан ҳамин рақамои 0028 да занг мезанен, маслиҳат мекунем, мегирен. ҳай термик загӣ, хонаҳо ремонтҳои фасон кардагӣ ҳолати хуб дар хулас қарор дорад. касе мехарад занг бизана, рафта бихарада ва хона зиндагӣ карда бигарда дӯстон. хонаҳо фасон, ремонти зур, абои задагӣ, шароитҳои хуби замонавӣ. савдо мешавад бо нархи 325 000 сомонӣ. агар хоҳед ҳамин хонаҳо савдо шавад бачаҳо, саҳми худтонро гузорен. хоҳишай ҳаматон ҳамин я лайк қиматбаҳо ягон ҷотон кам намешавад, бизаненша иншоалло беҳтарин мешавад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дар шаҳри Хуҷанд 260 000 сомонӣ. ду комната квартира 4 этаж 35 метри квадратӣ дар 34 микрорайон хулас қарор дорад. барои тамос рақамои 927 да занг мезанед. ахиршам 27 ай занг мезанед, чахчақ мекунед, хона мақруб бошад мегирӣ шербача. фақат беҳуда муроҷиат накунед нашоти ҳар як хона.
ва барои харидани хонаҳо мода занг назанед дӯстоназиз. хоҳишай ҳаматон барои фурӯхтан мошини замин хона фурӯшӣ боша агар дар ватсапи мо аввали наворда мондагем рӯй кинем ва рекламаи гарин мекунем мардумда нишон медиҳем худо хоҳад ҳамон нафаре ки мехарад пешниҳодтон мекунем бачаҳо. хай хатонатиҳо кунем лайкҳоро занем наворро дараши рад кунем. майли хай.